салом мардуми заҳматкашу ғамхору дилсӯзи тоҷик, инак видеои навбатиро ба хоҳиши шумо тайёр кардем. Видео дар бораи вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон мебошад. Мардуми тоҷик бояд аз ватани худ каме ҳам бошад чизе донад ки дар ватани худамон чӣ қадар аҳолӣ аст ва таърихи худро, пешравии худамонро ва дигар маълумотҳое ки ба мо тоҷикон тааллуқ дорад бояд донем. инак видеои навбатӣ дар бораи вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон мебошад. дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромна хоҳиш дастгирӣ кунед, видеоро паҳн кунед ба дӯстонатон, то ба мо илҳом меояду ба шумо видеоҳое тайёр кунем ки то ҳол надидаед ва нашнидаед. инак ба шумо тамошои бофароғат. умедворам хуш бигзарад. салому алайкум. лайк TGK тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон. қонуни тақсимоти кишварии ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон дорои як шаҳр, 7 ноҳия ва 43 ҷамоати деҳот мебошад. вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон аҳолиаш дар соли 2016 зиёда аз 216900 одам зиндагӣ мекард. масоҳати вилоят 64200 километри квадратиро дар бар мегирад ки 44,9% сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил медиҳад ва 97% сарзамини Бадахшонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. ва баландтарин кӯҳҳои Тоҷикистон қуллаи Исмоили Сомонӣ мебошад ки баландиаш 7495 метрро ташкил медиҳад. қуллаи Истиқлол баландиаш 7134 метр мебошад ва қуллаи Корженевская ки баландиаш 7105 метр мебошад ки дар ин вилоят ҷой дорад. аз ин рӯ Бадахшонро боми ҷаҳон низ меноманд. дар Помир пиряхҳои калонтарини Осиёи марказӣ ҷой доранд ки масалан пиряхи Федченко масоҳаташ 651,7 километри квадратиро дар бар мегирад. танҳо дарозиаш 77 километр мебошад. пиряхи бо номи Грум Гирҷимайло масоҳаташ 142,9 километри квадратӣ аст. пиряхи Гармо масоҳаташ 114,6 километри квадратӣ аст ва дигар пиряхҳои бузург дар Помир ҷой доранд ки саргаҳи рудҳои Панҷ ғунд, Шоҳдара, Бартанг, Язғулон ва Ванҷ мебошад. ин вилоят дар шимол бо Қирғизистон, дар шарқ бо давлати Чин, дар ҷанубу ва ғарб бо Афғонистон ҳаммарз мебошад. мардуми вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон бо забонҳои тоҷикӣ ва помирӣ яъне шуғнонӣ, рӯшонӣ, бартангӣ, рӯшорвӣ, язғуломӣ, вахӣ, ишкошимӣ сухан мегӯянд. аҳолии Бадахшон 3% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил медиҳад ва аз рӯи масоҳати замин дар ҷойи якум қарор дорад. дар Бадахшон миллати тоҷик 94% ва миллати қирғиз бошад 5% мебошад ва дигар миллатҳо зиндагӣ мекунанд. маркази вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ мебошад ки соли таъсисаш 1932 мебошад. аҳолии шаҳр дар соли 2016 зиёда аз 29200 нафар зиндагӣ мекард. шаҳри Хоруғ то пирӯзии инқилоби октябри соли 1917 деҳае буд ки дар он 10-12 хонавода зиндагӣ мекард ки шуғли онҳо кишоварзӣ, боғдорӣ ва чорводорӣ буд ва ҳозир бошад шаҳри Хоруғ дорои 5 маҳалла мебошад. ноҳияи Ванҷ соли таъсисаш 1933 мебошад. ноҳия дорои як шаҳрак ва 6 ҷамоат мебошад. маркази ноҳия шаҳраки Ванҷ аст. аҳолиаш дар соли 2016 зиёда аз 32400 нафар зиндагӣ мекард. дини мардум мусалмон сунни мазҳаби ҳанафӣ мебошад. масоҳати ноҳия 4435 километри квадратиро дар бар мегирад. забони мардум тоҷикӣ, бадахшонӣ, язғуломӣ мебошад. ноҳияи Дарвоз соли таъсисаш 1930 мебошад. ноҳия дорои як шаҳрак ва 4 ҷамоат мебошад. маркази ноҳия қалъаи Хумб мебошад. аҳолии ноҳия дар соли 2015 зиёда аз 22000 нафар зиндагӣ мекард. дини мардум мусалмон сунни мазҳаби ҳанафӣ. масоҳати ноҳия 2824,5 километри квадратиро дар бар мегирад. ноҳияи Ишкошим соли таъсисаш 1932 мебошад ва ноҳия дорои як шаҳрак ва 6 ҷамоат мебошад. аҳолии ноҳия дар соли 2015 зиёда аз 3800 нафар зиндагӣ мекард. масоҳати ноҳия 3656 километри квадратиро дар бар мегирад. маркази ноҳия шаҳраки Ишкоши мебошад.
ноҳияи мурғоб соли таъсисаш 1932 мебошад. забонҳои расмии тоҷикӣ, қирғизӣ, забонҳои бадахшонӣ, шуғнӣ, рӯшонӣ ва хонӣ мебошад. ноҳияи мурғоб дорои як шаҳрак ва 5 ҷамоат мебошад. маркази ноҳия шаҳраки мурғоб аст. аҳолияш дар соли 2015 зиёда аз 14400 нафар зиндагӣ мекард, ки 4.8% мардуми бадахшонро ташкил медиҳад ва аз рӯи аҳолӣ дар байни ноҳияҳои бадахшон дар ҷойи ҳафтум қарор дорад ва гуфта мешавад, ки ноҳияи мурғоб камтарин аҳолиро дар байни тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон дорад. ба қавли тоҷикӣ аз ахирони якум. масоҳати ноҳия 38442 километри квадратиро дар бар мегирад, ки 53% замини бадахшонро дар бар мегирад ва дар ҷойи якум қарор дорад. инчунин гуфта мешавад, ки ин ноҳия ноҳияи калонтарин дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад, ки ҳатто аз вилоятҳои суғду хатлону ноҳияҳои тобеи марказ калон мебошад аз рӯи масоҳаташ ва камтарин аҳолиро дар ноҳия дорад. ноҳияи рошқалъа соли таъсисаш 1992 мебошад ва дорои 6 ҷамоат аст. аҳолияш дар соли 2015 зиёда аз 25700 нафар зиндагӣ мекард. масоҳати ноҳия 5000 километри квадратиро дар бар мегирад. ноҳияи рӯшон соли таъсисаш 1932 аст ва дорои 7 ҷамоат мебошад. маркази ноҳия рӯшон аст. забонҳои расмии тоҷикӣ ва забонҳои бадахшонӣ рӯшонӣ. аҳолии ноҳия дар соли 2015 зиёда аз 24800 нафар зиндагӣ мекард. масоҳати ноҳия 5877 километри квадратиро дар бар мегирад. ноҳияи шуғнон соли таъсисаш 1932 мебошад ва дорои 7 ҷамоат аст. маркази ноҳия ваҳдат аст. забонҳои расмии тоҷикӣ ва забонҳои бадахшонӣ шуғнӣ. аҳолии ноҳия дар соли 2015 зиёда аз 35800 нафар зиндагӣ мекард. масоҳати ноҳия 5000 километри квадратиро дар бар мегирад. инак тамошобинони азиз, видеоҳои вилоятҳои ҷумҳурии тоҷикистон ба анҷом расид ва аз шумо миннат дорем, ки то ин вақт бо мо ҳамроҳ будед ва дастгирӣ кардед. видеоҳои моро лайкгузорӣ кардед ва поделитсия кардед. умедворам бо мо ҳамроҳ бошед ва дастгирӣ кунед. рости га вақте ки шумо видеоҳои моро лайкгузорӣ ва поделитсия мекунед, дар дили мо як илҳоме пайдо мешавад, ки кӯшиш мекунем барои шумо як видеоҳое тайёр кунем, ки ҳатто ютуби тоҷик ин намуд мавзӯъҳоро надида бошад ва нашнида бошад ва мо барои шумо кӯшиш мекунем, ки ин намуд видеоҳоро пешкаш кунем ва танҳо аз шумо хоҳиш ин, ки ба мо кӯмак кунед ва дастгирӣ кунед. шумо дар канали Like TJK қарор доред. тамошобинони муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед, фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо одноклассик поделитсия кунед, то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳбонатон. мехоҳед ки суратҳои худатонро фотошоп кунед ва намедонед ки бо кадом программа фотошоп кунед. дар видеои мо дӯстони азиз, мо барои шумо чӣ тар фотошоп кардан, бо кадом программа фотошоп кардан барои шумо меомӯзем. марҳамат, тамошо кунед. рафтем, медароем Play Market. дар ҷое ки поиск аст, масалан менависем рамка резка ва барои мо чанд намуд фотошопро нишон медиҳад. аз байни инҳо нигоҳ мекунем кадомаш ки беҳтарин аст, интихоб мекунем. мо хостем дуюмашро интихоб кунем. резка ставид фото и видео рамка. мо инро дуюмашро интихоб мекунем ва нигоҳ мекунем суратҳояшро чӣ тавр фотошоп мекунад беҳтарин аст ва ман тавсия медиҳам ба шумо ки инро скачат карда, установка карда дар ин фотошоп кунед. беҳтарин программа аст ва инро мо установка мекунем. беҳтарин фотошоп аст, барои шумо тавсия медиҳам. суратҳоятонро агар сифаташ соз бошад беҳтарин мешавад. открита мекунем. баъди скачат кардан, установка кардан программа барои шумо ҳамаи чизҳояшро, дарунашро нишон медиҳад. чӣ тавр фотошоп мекунед, чӣ тавр мебуред, чӣ тавр чихел мекунед, ҳамаашро барои шумо нишон медиҳад. якум барои ёдгирӣ, барои мо ҳамаашро якто ба якто нишон. аз аввал мо чихеле ки программа мегӯяд нишон медиҳад, мо ҳамон кнопкаро зер мекунем. дар рӯи экран чихеле ки шумо мебинед ба мо нишон медиҳад. инашро зер кун, ва кнопкаашро зер кун, ва кнопка. ҳамаи онҳоро мо зер мекунем ва
хорошо согласен. Мебарояд зер мекунем ва дар рамка медароем. Галерея моро мебарад. Шумо метавонед як суратро ибрат карда гиред ва размери худатон хеле ки дилатон мехоҳад бурида гиред ва хонавои аз ин сурат сиёҳ мо ибрат кардем. Шумо метавонед дигар ранг ибрат кунед хеле ки дилатон мехоҳад. Шумо метавонед ручной буред агар сурат качасташ безӣ бошад шумо метавонед ки ручной ба даст масалан калонаш ҳам метавонед кунед ва мехоҳед классикар ҳамашро ҷазир кунед ва тозааш кунед. Шумо метавонед ки ҷое ки ҷазир кардед аз интар бо тоза кунед. Шумо метавонед чоркунҷа гир ҳамаи намуд ва ин намуде ки шумо мебинед ин намуд ҳам метавонед удалӣ кунед ва кардагиатонро метавонед астанавид кунед ва инак мо инро атминид мекунем аз сари нав месозем тоза мекунем ҳамаашро тоза мекунем ва ҷойгое ки мемонад наздик меорем бо дасти худ бо хушрӯ мебурем. агар сурат качеслаш безе бошад ба шумо лозим меояд ки ҳамаашро ба дасти худ буред. агар качеслаш сол бошад дӯстони азиз шумо метавонед ба як носара зер кардан ҳамаашро мо инро бо размери 600 ва дар ин камта реклама мебурад рекламаро нест мекунем ва сурати мо дӯстони азиз тайёр шуд. ин суратро мо мехоҳем ки мебарем галерея. аз галерея бошад дӯстони азиз ягон сурати дига мегирем. дар ин ҷо сурати қадами қурбонро масалан мо ибрат карда мегирем. размере ки шумо дилатон мехоҳад размерро интихоб карда майда калон чӣ хеле ки шумо мехоҳед ҳамон намуд размер гирифта ва бурида мемонад дар рамка ва обработка мекунем ва инашро ҳам мо буридем сахранӣ мекунем ва аллакай ҳамаи суратҳои мо тайёр шуд. ин программа метавонед шумо дар видео монест суратҳоро кунед ва дар ҳамаи суратҳое ки дохили ин программа ҳаста метавонед фотошоп кунед. масалан мо ин кресло дар ин кресло мемонем пасай мондан чӣ хеле ки дилатон мехоҳад паст баланд сураташро качеса бекачеса чӣ хеле ки мехоҳед ҳамон хел мекунед. баъд ин суратро қадами қурбонро дар бари мемонем бо ямахал микрофонаш дӯстони азиз ва акнун духтаракро подсвети қадами қурбон мекунем. камтар ба қадами қурбон монандаш мекунем рангашро. шумо метавонед чапана ростана ҳар намуде ки мехоҳад дилатон месозед ва дар байни инҳо ягон дил аст ягон мультик мемонем. масалан гузоштан шумо метавонед ки дар рӯи сурататон ягон чӣ нависед. шумо метавонед дар ин программа бо ҳарфҳои каҷала ростана ҳар хеле ки дилатон мехоҳад менависед. масалан мо менависем ишқ ва ишқро шумо метавонед се ранг беранг кунед ва сахранид мекунем. дар ин программа камтар реклама аст рекламаро нест мекунем ва сурати мо инак тайёр мешавад. сахранид мекунем суратро бо ҳамдигар мебурем. ҷое ки дар кори аз полнус экран хеле ки ютуб полнус экран тамошо мекунед видео полнус экран мебурем я экран пур мешавад. инак сурати мо тайёр шуд дӯстони азиз. мо мехоҳем ки рангашро камтар иваз кунем. инак сахранид шуд. чӣ хеле ки шумо дидед дӯстони азиз мо аз чӣ намуд сурат ва чӣ намуд фотошоп кардем. биёед бо ҳамдигар нигоҳ мекунед ки чӣ намуд сурат буд ва чӣ намуд тайёр шуд. дӯстони азиз агар видеои мо барои шумо маъқул шуда бошад ҳатман дар видеои мо лайк монед то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқимонда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбон.